салом. Хабарҳои муҳими радиои Озодиро аз рӯзи сешанбе 20 январ ман Хиромон ба Қозода тақдим мекунам. дар душанбе маросими хоксупории вакили парлумон Сӯҳроб Шарипов баргузор шуд, ки дирӯз дар синни 52 солагӣ баъди маризии сангине даргузашт. Шукурҷон Зуҳуров, раиси маҷлиси намояндагони Тоҷикистон, ки дар ин маросим иштирок дошт, даргузашти Сӯҳроб Шариповро як талаффути бузург унвон кард. Вай ҳамчунин тасаллияти раиси ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмонро ба аҳли хонаводаи Сӯҳроб Шарипов баён кард. ёдаш ба хайр бошад. Шогирдони зиёд доштанд, корашонро идома дода битавонанд. Қудрат, ҳиммат ва ҷавонмардие ки Сӯҳроб Шарипов дошт, дар инҳо ҳам бошад, то ҷои ӯ дар ҷомеаи мо холӣ набошад. ин ҳам шахсияти бисёр олӣ буд, ҳам олими бисёр хуб буд, ҳам як корманди давлатии бисёр олиҷаноб буд, чунки ба ҷуз аз манфиатҳои миллию давлати дигар ягон чизи дигарро эътироф ҳам намекард ва ҳамавақт дар хизмати давлат ва миллати худаш буд. ман боварӣ дорам, ки ин шахсият хизматҳои ин дар дил дидаи ҳамаи он наздикон, олимон ва дигар мардуме ки бо Сӯҳроб кор кардан мешиносанд, як умр боқӣ мемонад. Сӯҳроб Шарипов дар солҳои 2005-2011 дар мақоми раиси маркази таҳқиқоти стратегӣ кор карда, муаллифи чанд китобу таҳқиқот оид ба равандҳои сиёсӣ дар Тоҷикистон ва минтақа мебошад. баъди сари 4 фарзандаш мондааст. масъулини Бонки Миллӣ мегӯянд таҳаввулоти иқтисодии ҷаҳон ба вазъи иқтисодии Тоҷикистон ҳам таъсир гузошта, пасту баландшавии қурби пули миллӣ ба тағйирёбии қимати нафти хом дар бозори ҷаҳонӣ иртибот мегирад. Абдуҷаббор Ширинов, раиси Бонки Миллӣ, ки имрӯз бо хабарнигорони тоҷик дар душанбе мулоқот дошт, гуфт вазъимрӯзии иқтисоди ҷаҳон пешгӯинашаванда шудааст. сабабаш ҳамин мутобиқшавӣ ба ҳолатҳои нави бозорӣ аст. вақте ки нархи нефт то $45 фуромад, ин хоҳед нахоҳед дар тамоми дунё ба ҳамаи чизҳо таъсир мерасонад. дар ин нишаст ҳамчунин суҳбат аз мавзӯи пурмоҷарое мисли иттиҳоми пулшӯиҳои соҳибкори эронӣ Бобаки Занҷонӣ дар Тоҷикистон рафтааст, ки дар Эрон барои сирқати миллионҳо пул боздошт шудааст. масъулини идораи роҳи оҳани Тоҷикистон мегӯянд, равобити миёни ниҳодҳои роҳи оҳани Тоҷикистону Ӯзбекистон нармтар шудааст. ин нукта рӯзи сешанбе дар нишасти матбуотӣ Комил Мирзоалиев, раиси идораи роҳи оҳан садо дод. ба гуфтаи ӯ, ҳоло қаторҳои тавассути Ӯзбекистон ба Тоҷикистон ҳаракат кунанда бидуни мушкил раво мекунанд. айни замон қитъаи роҳи оҳани Амузан, ки ба ҷануби Тоҷикистон мепайвандад, беҳаракат мемонад. масъалаи қайд роҳи Амузанга шумо чӣ хеле гуфтем, бояд то ҳозир ҳалли қича ёфтагӣ нест, лекин ман боварӣ дорам ӯ ҳам ҳалли қича бояд биёбад. суҳбатҳо аз нармтар шудани равобит бо Ӯзбекистон дар ҳолест, ки мақомоти тоҷик ба ҳамкорони ӯзбакашон пешниҳод кардаанд, ки иқдомҳои амалиро дар самти бекор шудани низоми раводид ва барқарор кардани хатҳои парвози Душанбе Тошканд роҳандозӣ кунанд. зимнан имрӯз ширкати ҳавоии Ӯзбекистон гуфт, ки ҳанӯз ҳеҷ тасмиме дар бораи барқарор шудани парвозҳо ба Душанбе гирифта нашудааст, вале ин ширкат омода аст дар сурати ҳал шудани масоили сиёсӣ ба Тоҷикистон парвозҳо анҷом диҳад. шӯрои аз имрӯз фаъолияти нозирони дарозмуддати Созмони амнияту ҳамкории Аврупо, ки барои корзори интихоботӣ сафарбар шуданд, оғоз ёфт. ин гурӯҳ, ки шуморашон 30 нафар гуфта мешавад, аз бюрои Созмони амнияту ҳамкории Аврупо оид ба демократия ва ҳуқуқи инсон намояндагӣ мекунанд. онҳо ният доранд аз ҳоло кори худро дар амри назорат аз омодагиҳо ба интихоботи парлумонӣ рӯзи 1 март шурӯъ кунанд. баъдан дар остонаи интихобот нозирони кӯтоҳмуддат меоянд, ки бевосита аз ҷараёни райдиҳӣ мушоҳида хоҳанд кард. хулосаҳои кори онҳо баъди анҷоми райгирӣ нашр мешаванд. бар асари резиши зиёди барф дар мавзеи Майхура, ки дар шоҳроҳи Душанбеву Хуҷанд ҷойгир аст, даҳҳо мошин дармондааст. вазорати нақлиёт ба ронандагон ҳушдор додааст, ки бидуни омодагӣ ба роҳ набароянд. тахмин зада мешавад, ки шумори мошинҳои дармонда беш аз 300 адад аст ва дар миёни онҳо ҳам мошинҳои борбар ва ҳам мусофиркашон мебошанд. баъзе ронандаҳо дар тамос бо Озодӣ гуфтанд, ки аз соати 11 шаби 19 январ дармонда мунтазири боз шудани роҳ мебошанд.
برای دریافت خبر و ویدیوی بیشتر به سایت اینترنتی رادیوی آزادی، شبکه‌های اجتماعی فیسبوک، توییتر، یوتیوب و ضمیمه رادیوی آزادی برای تلفنی همراه مراجعت کنید.